салом алейкум дӯстон, як ду рӯз пеш ман суҳбате доштам бо ҳамкорамон аз Англия доктор Ҷон Кембл. Он кас собиқаи 42-солаи кори духтурӣ доранд дар он ҷо. Чуноне ки шумо медонед, дар Англия аллакай 25 000 нафар зиёд гирифтори ин вируси нав шудааст ва қариб 2000 одам аллакай фавт диданд. Барои ҳамин суҳбати мо албатта оиди коронавирус буд ва он кас ба якчанд саволҳо ҷавоб доданд ва якчанд маслиҳатҳо низ доданд, махсус барои муҳоҷирон. Суҳбат албатта бо забони англисӣ буд, тариқи скайп ва ман кӯшиш кардам ки онро ба забони тоҷикӣ тарҷума карда ба шумо пешниҳод кунам. خب برای آنهایی که زبان انگلیسی رو میدونن، من سلکه کانال دکتر جان کمبل رو میگذارم. در آنجا صحبت ما با زبان انگلیسی گذاشته شده است. در آماده تماشا کنید. من البته کوشش میکنم که این گونه نوارها بسیارتر شوند. به همین خاطر حتما به شبکه پادپیساتsia کردن رو فراموش نکنید و این نوار رو به همه پهن کنید. یک چیزی دیگر رو نگفته نمونم که من همه وقت اینستاگرام خود رو در پایان نوار میمونم و با سوالهای مردم در آنجا جواب میدیم و برای اونهایی که میگویند برای چی دیر جواب میدید، گفتنیم که از سحر تا بیگاه و بعضی وقت تا شب کار میکنم و امکانیت سری وقت جواب دادن رو ندارم متاسفانه و سوالها نیز هر روز 400-500 دونه میآیند، ولی یک چیز رو دونید که من حتما وقت یافته به سوالهای شما جواب میدیم. برای همین درآیید و سوالهایتان رو در آنجا نویسید. و این چنین همین کم وقتی است که متاسفانه من نوارهای خود رو دیر میگذارم، از شما عذر میپرسم و این چنین باید گفت که من در این نوار متاسفانه کلمه های روسی نیز استفاده کردم برای فهم‌تر شدن. برای همین از شما عذر میپرسم. خب شروع میکنیم موضوع امروز رو. Hello, doctor. Thank you for taking the time to talk with me today. And before we start talking about COVID-19 in detail, درود ба шумо духтур, раҳмат ки вақти худро ҷудо кардед. пеш аз оне ки дар бораи вируси COVID-19 пурратар суҳбат мекунем, мехоҳам дар бораи роҳҳои пешгирӣ аз дохилшавии вирус ба Тоҷикистон суҳбат кунем, чунки дар айни замон ягон нафар бо бемории COVID-19 дар Тоҷикистон ба қайд гирифта нашудааст. ҳолон ки дар ҳамсоя давлатҳо аллакай бениҳоят зиёд ҳастанд, мисли Ӯзбекистон, Қирғизистон, Хитой ва Афғонистон. акнун сарҳадҳо маҳкаманд ва парвозҳо қатъ шуданд. ба фикри шумо ҳукумати мо ва вазорати тандурустӣ бояд чӣ корҳоро анҷом диҳад, то ки аз паҳншавии вирус дар дохили Тоҷикистон пешгирӣ кунад? ба фикри ман шумо бояд як коре кунед ки омадани онро ҳамон қадаре ки метавонед кашонед. дар назар дорам ҳамин вируси гузарандаро. ба фикри ман дер ё наздик мо ин проблемаро дар тамоми дунё хоҳем дошт, лекин агар мо тавонем ҳамон қадар дертар ин вирус ба он ҷо биёяд, ҳамон қадар хуб мешавад, чунки мо умедвор ва интизори ваксина ҳастем ки соли дигар ё давоми 18 моҳ тайёр шавад. саволе ки ман мехостам аз шумо пурсам, оё дар Тоҷикистон тестҳо ҳастанд? хуб, ман медонам ки ҳукумати Русия ба мо 2000 тест зиёд додааст ва ман фикр мекунам онҳо инҳоро истифода мебаранд. азбаски айни замон ман дар Тоҷикистон нестам ва ман дар Сербия ҳастам, маълумоти аниқ пурра дар ин масъала надорам. See, the thing that would really concern me at the moment, and I don't know if this is the case, and I don't want to be... мебинед, чизе ки манро дар ҳақиқат ташвиш медиҳад ин аст ки мо инро намедонем ва ман намехоҳам ки ҳамаро тарсонам. вале дар Италия чӣ гуна буд? вирус аллакай дар байни мардум паҳн шуда буд пеш аз оне ки мардум фаҳмиданд, пеш аз оне ки беморӣ аниқ шуд ва ин сабаб шуд ки бениҳоят зиёд мардум гирифтори ин беморӣ шуданд. барои ҳамин давлатҳое ки фикр мекунанд дар он ҷо ин вирус нест, мисли баъзе аз давлатҳои Африка, манро ба ташвиш меоранд, чунки вирус метавонад дар он ҷо чарх занад, вале мардум онро нафаҳманд. вале агар дар ҳақиқат он ҷо ин вирус набошад, ман фикр мекунам ки шумо бояд худи ҳозир амалиётҳои пешгирӣ аз сироятёбии вирусро шурӯъ кунед. мо чанд маротиба шуд мегӯем ки проблемаи асосии ин вирус ин созмони ҷаҳонии тандурустӣ ва ҳукуматҳо шуданд. ба ҷои пешгирӣ кардани сироятёбӣ, онҳо зидди худи вирус ки аллакай паҳн шуда буд муборизаро сар карданд. аввал онҳо нигоҳ карданд ки чӣ қадар беморӣ паҳн мешавад ва баъд муборизаро сар карданд. коре ки мо бояд кунем ин пешгирӣ аст. мо медонем ки ин пандемия аст. мо медонем ки ин вирус бо ягон роҳ меояд ва мо бояд аллакай тайёр бошем. аз нигоҳи ман мо бояд аз якдигар дур истоданро ба мардум фаҳмонем ва дигар роҳҳои пешгирӣ аз паҳншавии вирусро низ фаҳмонем, мисли оне ки гӯё ки вирус аллакай омадааст ва вақте ки дар ҳақиқат агар вирус ба он ҷо биёяд, мардум аллакай тайёр ҳастанд ва маълумот доранд. ва инчунин агар вирус он ҷо аллакай бошад, ин роҳҳои гуфтагии ман
сабаб мешаванд ки вирус паҳн нашавад, чунки чӣ хеле ки шумо медонед умар, проблемаи калони мо ин аст ки душмани мо ноаён аст. Мо онро намебинем. Мо онро кушта наметавонем, чунки онро намебинем ва намедонем ки дар куҷо аст. Ягона роҳе ки мо онро дида метавонем ин ташхис аст, яъне тестҳо. Ба мо ҳар дуи ташхисҳо лозиманд. Ташхиси антиген барои мавҷудияти вирус дар бадан ва ташхиси антителаҳо дар ҷавоби иммунии бадан. Ба мо ҳар дуи инҳо бениҳоят лозиманд. То вақте ки ин тестҳоро мо мегирем, мо бояд фикр кунем ки вирус аллакай дар он ҷо ҳаст ва роҳҳои дуршавии аз мардумро, яъне социальная изоляцияро ба роҳ монем, чунки ин роҳи пешгирии вирус аст. ин маънои онро дорад ки фақат муомилаву додугирифт бояд дар доираи оила бошад. Агар ягон шахс бемор шавад, бояд як ҳафта ё зиёдтар онро ба қавли изоляция кунем ва шахсоне ки бо ӯ дар контакт буданд бояд 2 ҳафта изоляция кунанд худро. Тамоми рафтуомади нақлиётҳоро то ҷое ки имконият дорад бояд бубандем. Дар рӯзҳои аввали пайдоиши вирус ҳамин буд проблемаи асосӣ, яъне Созмони Тандурустии ҷаҳон тамоми парвозҳоро аз Хитой қатъ накард ва вирус вақти зиёди паҳншавӣ дошт ки бо роҳи парвозҳои байналмилалӣ ин амал рух дод. Чӣ хеле ки шумо медонед, мо аллакай дар гузашта якчанд пандемия аллакай доштем, масалан марги сиёҳ ё тоун, ки дар давлати ман соли 1348 пайдо шуд, вале барои паҳншавии он дар ҷаҳон солҳо гузашт. Вале ин вируси нав дар якчанд рӯз, якчанд соат дар дунё паҳн шуд тариқи ҳавопаймо. Барои ҳамин то ихтирои ваксина мо бояд ҳамин гуна ҳаракату парвозҳоро қатъ кунем. Curtail the amount of travel that we're doing for the time being until we get this vaccine. Yeah. So I think that China ба фикри ман давлати Хитой дар мубориза бар зидди коронавирус ба тамоми ҷаҳон гӯем мастер-класс нишон дод ки чӣ гуна як давлат метавонад вирусро нобуд созад. Албатта Хитой ин давлати гӯем тоталитарӣ аст ва дар он ҷо бо чунин вирусҳо мубориза бурдан осонтар аст. Барои чӣ то ҳанӯз давлатҳои ба мисли Амрико, Италия, Эрон, Британияи Кабир ин коре ки Хитой анҷом дод, онҳо намекунанд? Дар назар дорам контроли сахтро. Оё ҳамин қадар қин аст мардумро розӣ кунондан то ки онҳо аз хонаҳои худ набароянд? Масалан гирем давлати ки шумо дар он ҷо кору фаъолият мекунед. The answer is it has been very difficult to persuade people because people have no idea what pandemic means. бале хело мушкил аст мардумро розӣ кунондан ки аз хона набароянд, чунки одамон намедонанд ки пандемия чӣ маъно дорад. Агар шумо дар интернет калимаи пандемияро кобед, ба шумо як китоб маълумот мебарорад. Бо ҳамин сабаб мардум тасаввурот надоранд ки пандемия чӣ маъно дорад, чунки дар ин солҳои наздик агар пандемияи вируси норасоии масунияти одамро ҳисоб накунем, пандемияи наздиктарин 100 сол пеш буд, соли 1918 зукоми испанӣ, испанский грипп. Бинобар ин ягон кас инро ёд надорад ва намефаҳмад ва маълум буд ки политикҳои ҷаҳон намефаҳманд ки чӣ ҳодиса метавонад рух диҳад. Барои ҳамин онҳо роҳҳои пешгирии вирусро сар накарданд ва танҳо вақте ки вирус аллакай паҳн шуд, баъд муборизаро шурӯъ карданд. Хитой низ ҳамчунин, чунки дар аввал онҳо низ кӯшиш карданд ки маълумотҳоро пинҳон кунанд ва баъдтар онҳо кори олиҷанобро анҷом доданд, яъне ин боздошти ҳаракати вирус ва санҷиши тестии мардум. Мо низ бояд ҳамин корҳоро анҷом диҳем. Якум аз боло ҳаракат, яъне паҳншавии вирусро боз дорем ва ҳар як ҳодисаи гирифтории вирусро ташхис карда бояд онро изоляция кунем ва ҳатман шахсоне ки бо онҳо додугирифт кардаанд бояд карантин кунем. Ҳамин аст яро ки мо зидди вирус ва мо бояд бо тамоми қувва паҳншавии онро боз дорем то он даме ки мо тестҳои навро мегирем. Баъди гирифтани тест метавонем танҳо ҳамон шахсони беморро изоляция кунем. Тестҳои арзон аллакай кашф шуданд ва дар давлати мо тестҳои баромада истоданд ки ҳамагӣ $7 нарх доранд. I don't think that is фикр мекунам ки тести қимат нест, тест арзон аст. Now the question about the бале қимат нест албатта. Now when I realized that millions and tens of millions of people were closed down in хуб фикри ман оиди изоляцияи мардум. Вақте ман дидам ки даҳҳо миллион одамон дар Хитой дар изоляция буданд, ман фикр кардам ки ин корро мешавад дар ин ҷо низ анҷом диҳӣ. Мардуми Хитой бениҳоят мардуми ботартиб ва интизомӣ ҳастанд ва чӣ хеле ки шумо қайд кардед давлат низ тоталитарӣ аст. Вале мардуми ин ҷо нав акнун мефаҳманд ки барои чӣ ин бениҳоят муҳим аст. Онҳо диданд ки дӯстоне доштанд ки гирифтори ин беморӣ шуданд ва ҳатто диданд шахсонеро ки аз ин вирус фавт диданд ва акнун дар Аврупо риояи ин корҳо хубтар шуданд. compliance with this is very good. I had an email this morning from Spain. They've been closed down for probably nearly 3 weeks now, and this email said that the people understand, and because they understand, they are complying.
ман имрӯз мактуби электроние аз испания гирифтам. Онҳо қариб 3 ҳафта мешавад ки маҳкам ҳастанд ва ин шахс гуфт ки мардум акнун мефаҳманд ва ин сабаб шуда истодааст ки онҳо қоидаҳоро риоя карда истоданд ва дар ин масъала тамоми мардум қариб бо тартибу интизом шуданд. вақте мардум медонанд бисёри онҳо албатта ки риоя мекунанд. айни ҳол дар он ҷойҳо дар якчанд давлатҳо патрулҳои полис низ мегарданд ки мардумро барои риояи роҳҳои пешгирӣ аз ин вирус маҷбур мекунанд ва дар ҳолати риоя накардан ҳатто ҷазо медиҳанд ки ин бениҳоят хуб аст. вале бисёр одамон ба хоҳиши худ он қоидаҳоро риоя мекунанд ва аллакай онҳо омӯзонда шуданд ки то фаҳманд то кадом дараҷа ин муҳим аст. барои ҳамин ман некбин ҳастам ва фикр мекунам агар одамон фаҳманд онҳо қоидаҳоро то ҷои метавонистагӣ риоя мекунанд. I'm optimistic that once people understand, they will obey as much as they can. But the big problem is, in so many parts of the world, that what people eat that night depends on the money they earn that day. вале проблемаи калон дар ҷаҳон ин аст ки хӯроке ки бегоҳ баъзе шахсон мехӯранд вобаста аст аз он ки онҳо ҳамон рӯз пул кор карданд ё не. ва агар чунин шахсон аз хона нароянд ба онҳо бениҳоят мушкил мешавад талаботи ками худро қонеъ кунанд. барои ҳамин ман аз моҳи январ ин пандемияро фикр карда дар хавотир ҳастам. дар давлатҳои камбағал ин вирус зуд паҳн мешавад ва зарари калон мерасонад, чунки тез дар байни мардуми қашоқ ҳастанд паҳн мешавад. мардуми камбағал маҷбур мешавад ки ба берун барояд ва кор кунад, вагарна фарзандони онҳо ҳамон рӯз ҳеҷ чиз намехӯранд. онҳо чӣ хел нигоҳ карда мешинанд вақте кӯдакашон гушна аст ва инро албатта фаҳмидан мумкин аст. боз мутаассифона ҳамин хел давлатҳои қашоқ дар соҳаи тандурустӣ низ заиф ҳастанд. албатта он ки чӣ қадар мардум мефафтад вобаста аз он аст ки табобати нигоҳдорӣ яъне поддерживающая терапия чӣ хел аст. агар табобати нигоҳдорӣ хуб набошад мурдан аз вирус зиёд мешавад. So if the supportive treatment is not good, then the case fatality rate is going to increase. акнун биёед каме дар бораи ваксина суҳбат мекунем. айни замон қариб 20 компанияи биотехнологӣ гуфтанд ки онҳо ваксина тайёр карда истоданд. оё шумо дар ҳақиқат боварӣ доред ки мо ваксинаро дар давоми ҳамин сол ё соли дигар мегирем? There's quite a few different vaccines being worked on by different teams around the world. And if we get a vaccine next year, if we get a vaccine in 2021, that will be by far the fastest vaccine. ваксинаҳо дар тамоми ҷаҳон аз ҷониби компанияҳои гуногун кашф шуда истоданд ва агар мо ваксинаро соли дигар яъне соли 2021 гирем, ин дар таърих аз ҳама зудтарин ваксинаи кашф кардашуда хоҳад шуд. пештар ваксинаро дар давоми 4-5 сол кашф мекарданд. доктор Тед Росс аз Созмони ҷаҳонии тандурустӣ 2 рӯз пеш гуфт ки тайёр шудани ваксина то 12-18 моҳ вақт хоҳад гирифт. аз нигоҳи Созмони ҷаҳонии тандурустӣ мо ваксинаро на пештар аз тобистони соли 2021 хоҳем истифода бурд. то он вақт дунё бояд ба ҳар роҳ мубориза барад. мо бояд дигар корҳоро кунем то ки зинда монем. ягона яроқе ки мо дорем ҳозир ин тестҳо ҳастанд, вале ба мо миллиардҳо тестҳо лозим мешаванд. умеди ман ҳамин аст ки компанияҳо тестҳои бениҳоят арзон кашф хоҳанд кард. дигар ширкатҳо маълумотҳои заруриро дар интернет озод монда истоданд то ки компанияҳои тестбарор дар тамоми ҷаҳон информатсияи заруриро оиди вирус дошта бошанд то ки компания тавонад тестҳои босифатро барои ҷойҳои худ барорад. ва танҳо пас аз ин мо метавонем хавотир нашавем ки шахсони камбизоат низ метавонанд ин тестҳоро гиранд. ман барои ин бениҳоят зиёд даъват мекунам то ки ҳамаи ин маълумотҳоро дар интернет кушода монанд то ки тамоми компанияҳо дар ҷаҳон тавонанд ки тести зиёд кашф кунанд. ва баъд вақте ки мо тест дошта бошем мо метавонем ки экономикаи боз беҳтар дошта бошем, чунки мо метавонем танҳо ҳамон шахсоне ки бемориро доранд изолятсия кунем ва мо танҳо шахсоне ки контакт кардаанд 14 рӯз карантин кунем, на ҳамаро. баъди 14 рӯз онҳо метавонанд ба берун бароянд, чунки инкубатсиони периодаш гузаштагӣ аст. дигар чиз ин аст ки агар мо донем ки шахс бемориро гузарониндагӣ аст, ӯ зидди ин вирус антитела дорад. фикри бисёри олимон ин аст ки агар ягон шахс бемор шуда сиҳат шавад, барои якчанд вақти муайян зидди ин вирус иммунитет пайдо мекунад. дар бораи ин баҳсҳо рафта истоданд, вале вирусологое ки дар ин бора суҳбат доштанд гуфтанд мо тестҳо дар асоси антитела кашф кардем. мо медонем ки антитела инҳо молекулаҳо ва сафедаҳои фаъоли иммунитетӣ ҳастанд ки намегузоранд мо бемор шавем ё моро сиҳат мекунанд. шахси беморе ки аз ин вирус сиҳат мешавад, ӯ зидди ин беморӣ метавонад иммунитет ҳосил кунад. мо намедонем 6 моҳ ё 6 сол ё то охири ҳаёт мо намедонем.
вале фикри ман, фикри шахсии ман ин аст ки ин иммунитет бояд барои солҳо бошад, чунки барои бисёр вирусҳо чӣ хеле ки шумо медонед вақте ки антитела ҳосил мешавад иммунитеташон зидди вирус 10 солаҳо ё то охири ҳаёт метавонад фаъол бошад. мо намедонем ки ин ҳамин гуна аст ё нест, вале агар ин хел бошад ин маънои онро дорад ки он шахсон метавонанд ба ҳаёти оддӣ баргарданд, чунки ин одамон дигар наметавонанд ки ин вирусро гиранд ва инчунин паҳн кунанд. дигар маънои ин гап ин аст ки ин шахсон бояд бо ягон роҳ маълум карда шаванд. хуб хитоиҳо чӣ кор карданд? онҳо дар телефонҳои шахсон барномаҳоро гузоштанд, яъне рангҳои гуногун мисли чароғак монданд. агар сурх бошад шумо ягон ҷо рафта наметавонед ва агар сабз бошад шумо метавонед бароед. мардуми ғарб аз ин гуна чизҳо метарсанд, вале ман боварӣ дорам ки ин чиз лозим аст. ба фикрам то пайдо шудани ваксина мо бояд як чизе мисли паспорти саломатӣ дошта бошем ва яке аз сабабҳое ки хитой Кореяи Ҷанубӣ ва Тайван ин вирусро нобуд карданд ин доштани ҳамин гуна барномаҳои наҷотдиҳии ҳаёт буд, ки маълум мекард ки кӣ дар риски кам ва кӣ дар риски калон аст. ба фикри ман бояд ҳар ҳукумат фикри онро кунад ки дар ин масъала ӯ бояд чӣ кор кунад. фаҳмидам ин ягона роҳ аст ки то вақте ки мо ваксинаро мегирем. яке аз хабари хуш ин аст ки вирусологҳо мегӯянд ки ин вирус оҳиста мутатсия мекунад. чӣ хеле ки шумо медонед ҳама вирусҳо мутатсия мекунанд ва вирусҳои РНК дошта дар бисёр ҳолатҳо материали генетикии худро иваз мекунанд. ин вирус потенсиали мутатсия дорад, вале кам мутатсия мекунад. барои компанияҳое ки ваксина тайёр мекунанд ин хуб аст, чунки ин маънои онро дорад ки як намуд ваксина метавонад ба тамоми дунё кифоя бошад. умедҳо албатта бисёранд ва ман умед мебандам ки иқтисодиёт ба пешравӣ хоҳад шурӯъ кард то пайдо шудани ваксина. оя шумо фикр намекунед ки вируси COVID-19 метавонад мисли ду вируси пешина, яъне SARS ва MERS нобуд шавад? I'm afraid I don't think there is. I'd love to think there is. Now, with MERS, the Middle East respiratory... ман метарсам ки не, ман фикр намекунам ки ин вирус мисли он вирусҳо нобуд мешавад, чунки бемории мерс на он қадар вируси гузаранда буд. то вақте фаҳмиданд ки ин чӣ гуна вируси гузаранда аст, бисёри онҳое ки гирифтори ин беморӣ шуданд коркунҳои соҳаи тиб буданд. айни ҳол мерс албатта вуҷуд дорад ва ҳар сол якчанд ҳолати беморӣ ба қайд гирифта мешавад. инчунин соли 2019 низ буд, вале асосан ин бемориро он шахсон аз ҳайвонҳои мисли уштурҳо гирифтаанд. ин бисёртар дар давлатҳои арабӣ паҳн шудааст албатта, ва сари вақт изолятсия кардани он бемор ба он меорад ки вирус паҳн намешавад, чунки сирояткунии дигарон дар ин вирус пасттар аст. ва ин кори хуб аст, чунки чӣ хеле ки шумо медонед фоизи фавт аз ин вирус, яъне вируси мерс бениҳоят баланд буда, ҳатто метавонад то 30% бошад. вируси дигар бо номи SARS ки соли 2002-2003 ба вуҷуд омад, паҳншавии онро низ албатта ки доштанд, вале бояд фаҳмид ки бемории SARS баъди ба вуҷуд омадани аломатҳо бисёртар паҳн мешуд, яъне вақте шахс бемориро дар ҳафтаи дуюми беморӣ ҳис мекард. вале бемории нав ки ин ҳам SARS-CoV-2 ном дорад, ки ҳама коронавирус мегӯянд, бениҳоят зуд паҳн мешавад, аз сабабе ки шахси гирифтори беморӣ то пайдо шудани аломатҳо онро ба чанд нафари дигар мегузаронад. инчунин баъзе шахсон бемориро бе аломатҳои беморӣ мегузаронанд, нофаҳмида. онҳо корро давом додан мегиранд, шояд онҳо худро бениҳоят хуб ҳис накунанд, ҳам онҳо худро бемори бад ҳис намекунанд. айнан ҳамин одамон метавонанд вирусро бениҳоят зиёд паҳн кунанд. барои ҳамин мо мебинем ки чӣ хел ин вирус бениҳоят тез паҳн мешавад, чунки худи онҳо намефаҳманд ки ин вирусро доранд. вале дар вақти бемории SARS беморон сахттар бемор шуда дар беморхона хоб мекунанд ва барои ҳамин вирусро кам паҳн мекунанд. ба фикрам ҳамин аст фарқият байни ин вирусҳо, агарчи онҳо низ аз оилаи коронавирус бошанд ҳам. бинобар ин бо доштани ин гуна паҳнкунӣ вақте худи бемор онро намедонад, фикр мекунам вирус давом ёфтан ва паҳн шудан мегирад. барои ҳамин вазифаи ҳамаи мо ин аст ки мо бояд коре кунем ки паҳншавии онро сустар кунем ва интизори тести арзон ва ваксина бошем. то он вақт албатта мо бояд ба назар гирем ки зиндагӣ тағйир хоҳад ёфт. So what do you think how the world will look after the coronavirus? хуб шумо чӣ фикр мекунед дунё пас аз ин вирус чӣ гуна хоҳад шуд? Things will recover. ҳама чиз ҷои худро албатта мегирад. мо аллакай дар гузашта пандемияҳои дигарро гузаронидаги ҳастем. ягона коре ки мо айни ҳол кунем бояд зарари онро то ҷое метавонем камтар кунем, то ки то ҷое ки имконият дорем ҳамон қадар одамон камтар фафтанд. дар вақти пандемия албатта бисёриҳо мефафтанд ва бисёриҳо дилмонда хоҳанд шуд, вале ҳама чиз боз ба ҷои худ бархоҳад гашт. албатта қимати он бениҳоят вазнин мешавад. ин мисли як ҷанг аст ва барои ҳамаи ин мо албатта ки
пул медиҳем. Иқтисодиёт пул аз даст медиҳад, вале ман боварӣ дорам аз уҳдааш мероем. Фақат бояд мо то ҷое тавонем камтар пул сарф кунем агар имконият бошад. Агар ин ҳолат одамонро омӯзад ки бо камтарин ва соддатарин роҳ зиндагӣ кунанд бо сарфа ва агар ин одамизодро омӯзад ки бояд ҳақиқатро гуфт ва онро бояд пинҳон накард, мисле ки дар Хитой карданд, ва агар ин ба мо омӯзад якҷоя сарҷам шуда бо якдигар кор кунем, ин барои ояндаи инсоният метавонад бениҳоят хуб бошад. So right now, many migrants from Central Asia leave. айни замон бениҳоят зиёд муҳоҷирон аз Осиёи марказӣ дар Русия кору фаъолият мекунанд ва чуноне ки шумо медонед аллакай ин вирус дар он ҷо бениҳоят зиёд паҳн шудааст ва бисёри онҳое ки моро тамошо мекунанд аз он ҷо ҳастанд ва бояд гуфт ки бисёри онҳо ҷавон ҳастанд. Оё онҳо бояд паника кунанд барои ин вирус, чунки аз сабабе ки ман духтур ҳастам ва ба ман бениҳоят зиёд менависанд ва ман мебинам ки бисёриҳо мутаассифона паника мекунанд. Барои бисёриҳо ин тарси оддӣ нест, балки ин паника аст. Шумо ба онҳо чӣ паём доред? Now, young people can contract this virus. Indeed, we believe children can. ман гуфтаниам ки албатта барои ҳама хатари гирифтор шудан ба ин вирус ҳаст. Ҳам ҷавонон, ҳам кӯдакон, ҳам пиронсолон метавонанд гирифтор ба ин вирус шаванд, вале фарқият дар он аст ки агар шумо бемор шавед ва ман бемор шавам, аз байни ману шумо ман бисёртар шанси мурданро дорам, чунки ман аз шумо калонам. Барои ҳамин риски мурдан бо гузаштани сину сол зиёдтар мешавад. Чӣ қадаре ки шахс пиронсол бошад, ҳамон қадар шанси фавтидани ӯ зиёд аст назар ба ҷавонон. Ва инчунин риски фавтидан зиёдтар мешавад агар шахс бемориҳои дигар низ дошта бошад, ба мисли бемории қанд, фишорбаландӣ, бемориҳои дил, бемориҳои хроникии шуш ва бемориҳои норасоии масъуният ё иммунитет. Ҳамаи онҳо фоизи вазнинтар гузарондани ин вируси навро зиёдтар мекунанд. Вале ногуфта намонад ки дар баъзе ҳолатҳо ҳастанд шахсоне ки ҷавонанд ва бемориҳои дигар надоранд, метавонанд онро вазнин гузаронанд, вале ин бениҳоят кам рух медиҳад. хушбахтона кӯдакон ба ин беморӣ камтар гирифтор шуда камтар онро вазнин мегузаронанд. Албатта бениҳоят кам аст ҳолатҳои вазнин гузаронии ин беморӣ дар байни кӯдакон, вале мутаассифона ин кӯдакон вирусро метавонанд ба падару модар ва бобою бибии худ гузаронанд. Айнан ҳамин кор дар Италия шуда гузашт. Дар Италия дар як оила ва хона дар бисёр ҳолатҳо бобою бибӣ, фарзандон ва наберагон якҷоя зиндагӣ мекунанд. Барои ҳамин кӯдакон ба хона меомаданд ва вирусро ба бобою бибии худ мегузаронданд. худи кӯдакон дар якчанд рӯз сиҳат мешуданд, вале бобою бибии онҳо бемориро бениҳоят вазнин мегузаронд. ҳамин аст яке аз сабабҳое ки мо мебинем ки дар Италия фоизи фавтидан бениҳоят зиёд шуда истодааст. барои ҳамин ман ба муҳоҷирон муроҷиат мекунам ки ором шаванд ва зирак бошанд. аз дигар одамон ақаллан 1 метр дур истанд ё ба қадри имкон агар имконият бошад аз хона нароянд. дастҳоро тоза нигоҳ доранд. саломкунӣ бо дастро баҳс кунанд. якдигарро оғӯш накунанд. шахсоне ки аз оилаи шумо нест буса накунанд. хонаҳоро ҳамавақт тоза ва зуд онро ҳаво диҳанд. ногуфта намонад ки яке аз сабабҳои паҳншавии ин вирус дар Хитой айнан ҳамин буд. дар автобусҳо дар вақти хунукӣ тирезаро маҳкам мекарданд ва даруни автобус ҳаво дода намешуд ва муддати дароз вирус дар ҳавои дохили автобус буд ва ин сабаб шуд ки вирусҳо бисёриҳоро бемор кард. дастҳоро зуд шӯянд, махсусан пеш аз хӯрок хӯрдан. агар ягон нафар бемор шавад, ӯро ҳатман бояд изолятсия кард то сиҳат ёфтани ӯ ва шахсоне ки бо он кас доду гирифт кардагӣ ҳастанд бояд албатта 14 рӯз карантин карда шаванд. ин аз ҳама чизҳои оддӣ аст ки мо бояд анҷом диҳем. ва оиди доруҳо, агар шахс бемор шавад, то ҳоло баҳс рафта истодааст ки онҳо барои паст кардани таспи худ ибупрофен хӯранд ё не. ягона чизе ки ман мехоҳам ба шумо гӯям, агар ман бемор шавам, ман ин доруро барои паст кардани ҳарорати бадани худ намехӯрам. барои ҳамин ман намедонам дар соҳаи фармакология чӣ гап аст, вале агар ман бемор шавам, ман ибупрофенро намехӯрам. So what do you think about paracetamol? Well, that's a very good خب question. پاراتسیتامول چی؟ Very complicated question. Now, when someone is sick, they get a fever. ин бениҳоят саволи хуб аст ва саволи мушкил аст. албатта вақте ягон нафар бемор мешавад, ҳарорати баданаш баланд мешавад. ин ҷавоби организми мо аст ва шумо инро медонед. организм цитокинҳоро ҳосил мекунад ва ин ба простагландинҳои гипоталамус таъсир мерасонад. баландшави ҳарорат ин садама ё фалокати организм нест, ин аз худи вирус нест, ин механизми
фикркардаи бадан аст ва вақте ҳарорати бадани мо баланд мешавад, ин имконият медиҳад ки вирусҳо дар бадан зиёд нашаванд ва миқдорашон кам шавад. Ва ин чунин ақидае аст ки баландшавии ҳарорат иммунитети одамро баланд мекунад. бисёр таҷрибаҳо нишон доданд ки дар ҳолати баландшавии ҳарорати бадан лейкозитҳо тезтар ба ҷои лозима ҳаракат мекунанд ва барои шахсони калонсол, ин фикри ман аст албатта, дар вақти баландшавии ҳарорат мо набояд ҳарорати онҳоро паст кунем. хуб, кӯдакҳои майда чӣ? Children are a very complicated issue and it would take quite a long time to explain it. You know as well as I do. кӯдакҳо албатта мушкилтар аст ва барои фаҳмонданамон вақти зиёд меравад. худи шумо низ хуб медонед ки кӯдакони то 2 сола дар баданашон механизми паст кардани ҳарорати баданро надоранд. дар кӯдакони то 2 сола албатта мо ҳарорати баданро ҳар чӣ зудтар паст мекунем, вале барои калонсолон бисёриҳо аз баландшавии ҳарорати баданашон метарсанд ки ин метавонад онҳоро кушад. бояд гуфт ки ин вирус одамонро мекушад, на ҳарорати баланд. агар ҳарорати бадани ман 39 шавад, ин манро намекушад. агар 40 градус ҳам бошад, манро намекушад. дар бисёр ҳолатҳо дар вақти гирифтор шудан ба ин вирус ҳарорати бадан на он қадар аз 39 болотар мерояд. ягона нуқтае ки мехоҳам фаҳмонам, баландшавии ҳарорат ин реаксияи ҷавобии организми мо мебошад. яъне то вақте ки онҳо ҳис мекунанд ки онҳо ҳаракат карда метавонанд, хеста метавонанд ва об хӯрда метавонанд, ягон дору нахӯранд. ман наметавонам ба онҳо гӯям ки чӣ дору хӯранд ё чӣ дору нахӯранд, чунки ман албатта духтури онҳо нестам. бале, мефаҳмед, ба ман бениҳоят зиёд менависанд ки доктор, дар вақти гирифторӣ ба ин вирус бояд ман чӣ дору хӯрам, парастамол хӯрам ё не, ҳамин хел саволҳо. не, мо наметавонем онҳоро надида ин хел гӯем. барои хӯрдан нахӯрдан албатта онҳоро бояд духтури маҳаллӣ аз пеш ҳолати онҳоро бинад. тавассути компютер мо наметавонем ба онҳо ин маслиҳатҳоро диҳем. беҳтарин раҳмати калон барои ҷудо кардани вақт барои мо ин кори хуб аст ва ман фикр мекунам ва умед мебандам ки мо ҳар чӣ зудтар аз ин вирус халос мешавем. рӯзҳои нағз ба шумо. як бори дигар аз шумо миннатдорам. аз шумо низ миннатдорам барои давлати шумо ва барои ҳар як нафар дар ҷаҳон бурдбориҳоро хоҳонам. خب دوستان، نوار در اینجا به انجام میرسد. اگر سوالها اویدی کرونا باشد میتوانید در زیر همین نوار در کامنتاری نویسید و اگر سوالهای دیگر باشد میتوانید در اینستاگرام من نویسید و من به قدر امکان حتما وقت یافته به اونها جواب میدم. با کانال подписаться کردن رو فراموش نکنید حتما و نوار رو حتما به دیگران نیز پهن کنید. خداوند هیچگاه بیمار نشوید. خیر.